салом дӯстон, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон дар канали Хакер ПК. Видеои имрӯзаи мо дар бораи фаҳмидани системаи телефон, яъне мехоҳед ки тамоми параметрҳои телефонатонро фаҳмед. Ин бошад бо программаи AIDA 64 мешавад, яъне ки ба Play Market ворид мешавем ва дар поиски Play Market менависем AIDA 64, яъне ки мебарад ана ҳамин программаро скачат мекунем. хуб баъдан скачати кардем, установка мекунем, ворид мешем ба программа. хуб чуноне ки аз боло мебинед система, дар система ворид мешавем, яъне ки системаи телефони моро пра мега. Samsung Galaxy G7 2016 моделиш гуфтагӣ ҳастай. Модели мисол модели худаш Samsung G710F. хуб дар инҷо ҳамаи параметраш гуфтагӣ ҳастай, мисол OZO, оперативни памят 2 ГБ ва чӣ қадар мисол памят дорад, яъне 11 доступ памят 500 МБ, мисол доступ додастай 500 МБ, свободна яъне 2455 МБ. хуб баъдан дар инҷо боз ҳастанд мисол батарея, яъне мебинем ки батареяш чӣ гуна ҳастай, чӣ қадар мебарад, мисол фоизаш ҳамаш яъне ки 3300 мач ҳастай, яъне ки пурра маълумотот дар бораи ҳамин телефона метавонем ки ба ана ҳамин программа бинем. хуб бародаро, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, ба канал обуна мешавем ва дар комментария фикрҳои худро менависем. беҳтарин видеоҳо барои шумо пешниҳод карда мешавад.